бахшиши зиёд каме дер шуд. Ба ҳар ҳол ҳаракат кардам, ки имрӯз ҳам дароям ба эфир, то ки саволҳои шумо беҷавоб намонад ё маро гум накунед. Бигзор як одамам бошад, як нафарам бошад, иншаалло ки мо дар хизматем ва худованд он хизматҳои моро бе ягон рибо набошад дар назди худованд ва мо хизматҳои моро қабул бинамояд. Инак бози мардум ки ҷамъ шуд, каме суҳбатро оғоз мекунем. бахшиш ман ҳамҷо як чояк барои ҳамин дарди гулӯ тайёр кардам. нӯшида гап мезанам, ки чӣ то ки қоқ нашавад, гулӯям қоқ нашавад. ҳозир ақаллан ягон 10 нафар мешем. Баъд насиб бошад ман аз мавзӯъҳое ки бояд сар кунем, ҳамонро аз ҳамон мавзӯъҳо сар мекунем. Ба ҳар ҳол телефоне ки шумо ҳам дида истодаед дар экранҳои худ, он телефонро ҳам гирон карда истодам. рости гап заряд нагирифта истодааст. Ба ҳар ҳол як зарядникати дар наздам мондагӣ ҳастам. аз чанд қай ки метавонам ба суолҳои шумо дар муддати ягон 30 дақиқа 40 дақиқа ҷавоб хоҳам гуфт. бисёриҳо мисол дар ташвишанд, хусусан дар одамое ки барои пули патент бурданашон дар кор камтарак онҳо дар ташвиш шудагиянд. акамо чӣ хеле 5341 рубл баромада истодааст, чӣ хеле бо пули патентро супорем гуфта ҳам хеле дар ташвиш шуда истодаанд. дигар нигоҳ кунед бародарон, ки як хабари оҷилро барои шумо гуфта мегузарам, хусусан ба таксиронҳо. дар наздикӣ як қонуни нав қабул карда шуд, ки дар он қонун гуфта шудааст, ки одамоне ки мисол аз 60 километр соат зиёдтар ҳай мекунанд, яъне ки мисол ҳамин 60 знаки 60 мондагӣ аст, аз 60 зиёд мумкин не ҳай карданатон. шумо ки 120 ки ҳай кардед мошинро, метавонанд шуморо то муддати 2 сол паси панҷара равон кунанд. штрафҳояш аз 200 000 рубли русӣ сар мешавад. уголовный кодекс илова кардан ҳамина одамое ки аз 60 зиёд ҳай мекунанд, барои чӣ ки дар як хел ҷоҳо 90 навистагиянд, 200 ҳай мекунанд. ва одамое ки стречка мебуранд, бисёр ваяш вазбин шуд, ин ҳам аз 200 000 сар мешавад. одамҳое ки дар роҳи трамвайни путӣ дар Москав, дар шаҳрҳои Русия бисёр трамвайҳо бисёр ҳастанд. дар бисёри мавридҳо знак истодагӣ аст, ки трамвайни путӣ ҳай кардан мумкин нест. аслан аз рӯи қоидаи ҳаракати роҳ ҳам мумкин нест. ва одамое ки болои трамвайни путӣ кати мераванд, ҳам штраф дорад, ҳам боз штрафаш гуфта истодам 200 000 қариб. бори дуюм агар карда бошанд, агар 500 000 штраф мекунад. барои ба якдигар расонед, хеле мошина сур накунед, фоида надорад. мумкин 500 000 шумо штраф мекунад, хусусан мо шумо албатта штраф мекунад. бесправ чӣ навистааст дар инҷа? бесправ бародарҷон 30 000 штраф дорад. ҳамон соҳиби мошина штраф мекунад, мегиранд мошинаша маҳкам мекунад, шумо административни арест карда метавонад ва шумо ҳам штраф спурда метавонед. ҳам шуморо штраф мекунанд, ҳам соҳиби мошинро штраф мекунанд ва метавонанд ки шумоя ҳам хеле гиранд ягон 10-15 сутка паси панҷара равон кунанд. ҳаминро гуфтам ба якдигар расонед. 60 километр соат зиёдтар шуд аз нишондиҳанда, яъне 60 буд ё 80 буд, шумо 140 ҳай кардед, баъд аз ки ғалтидед, то 2 сола метавонанд ки шуморо паси панҷара равон кунанд. дар он ҷо ҳам штраф дорад, ҳам принудительные работы дорад, ҳам чӣ дорад, ҳам лишени прав дорад. ҳам гуфти тоҷико лишат мекунанд, правода лишат ҳам мекунанд. барои ҳамин эҳтиёт шавед, ба ҳамин гуна корҳо эҳтиёт шавед. одамое ки бисёрӣ дар бораи патент савол доданд, дар бораи патент чӣ гуна шуд бародаро? реквизитҳо ҳамон реквизитҳои кӯҳна аст, лекин реквизит гуфта чиҳоя мегӯям. реквизит ҳамон шод, инн ҳамон чизҳои кӯҳна истодагӣ аст, лекин чӣ шуд? маблағаш иваз шуд. дар ҳамин худи ютуб каналам ман чӣ мондагӣ ҳастам, ҳамон список кадом шаҳр чанд қадар шуд, чанд қадар нашуд, ҳамаш мондагӣ ҳастам.
худи Русия, худи Москва, Московская область 5900 шуд. Шумо банк метавонед ки баред супоред. Одамое ки аз ин камтар супордан метавонанд ки биспоранд. Одамое ки мисол то моҳои май июна супордагӣ ҳастанд, то май июна намеспоранд ва аз июл мисол сал карда бо нархи нав месупоранд. Одамое ки дар соли кӯҳна супорданд, чанд қадаре ки супордагӣ бошанд, чӣ мекунанд? Чанд қадаре ки супурда бошанд, агар ҳамун гӯем аксия кати супурда шуд, лекин аз платёжкаи нав бояд ки қимматтар супоранд. ба фикрам мегузарем ба зангҳои телефонӣ. Шояд ки бисёриҳо гапи манро нафаҳманд. Алло. Алло, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Бародар, як savol дорам, пурсамараш? Бошад. Ҳамон мақсад хусусӣ иваз кардани права, замини права, ҳамин замини права тоҷикӣ ба тоҷикӣ ё тоҷикӣ ба русӣ? тоҷикӣ ба русӣ. гап занед. ҳамон садом чикар каранда кор, ҳамон куҷо муроҷиат каранда кор, як метавонам. Бародари азиз, як видеои махсус дар ҳамин равовит дорам ман. Шумо метавонед дар он видеои ман дароед тамошо кунед. Дароед чӣ тавр ҳуҷҷати ронандагии тоҷикиро ба русӣ иваз кард. Ҳам хеле сарлавҳа дорад. Ду мавзӯъ дар бораи ҳамин навистагӣ ҳастам. Видеои махсус дар он ҷо пурра ман фаҳмондагӣ ҳастам, бародар, дар ҳамин ютуб каналам. Як дигар савол, бародар азиз. Бошад. Ман мақсад баъзе ҷойҳои корроба мақсад даромадани будам, айни билет просилосия. Ҳамон сани солам 28 гузаштагӣ уже менаём. Вақти паспорта получат карагем, то сани 28 ман получат карагем. То сини 27 ки гузашта дига ҳеҷ гапе нест. Не, мақсад то сини 28 ман получат карагем, ҳамон паспорта. Гуфтан ки агар то ҳозир рафта ва ин билет ба муроҷиат кунӣ, то суда мегурдонанд ки мақсад то чуба вақташ то хизмат накардӣ. Не, хеле гапо нест. Хеле гапо нест, бародар. Бародар азиз, хеле гапо нест. Равед гузаред ҳамон ваени ҳозир вақти ваени призив мегузаред хеле кора. Ба ҳар ҳол моҳи феврал ба фикрам сар мешавад, феврал март сар мешавад. Муроҷиат кунед, ягон гапе нест. Куҷое ки хоҳед муроҷиат кунед, ҳамаи духтурҳоро мегузаред ва ба шумо ваени билет гирифта метиҳанд. Офитсер запас мегузаред. Бай бародарҷон, барои ваени билет гирифтан кадом ҳуҷҷатҳо лозим? Ин ҳуҷҷатҳо як рӯйхаташро аз худи военкомат рафта мегиред. Унҷа фақат ҳамун комиссияи ҳарбия мегузаред, тамом, дига он қадар чиз лозим нест. Баъд ҳамунҷа ба ҳамаи спискаш лабай ҳозир фарқ надорад, постоянно доред надорад, бояд ки ваени учёт бошед шумо. Алаш бародар, раҳмати калом. Майли, худоистон. Ҳозир як нафар бародар гуфтанд ки ҳамин як ду нафар пурсиям хусуси ҳамин замини правати мегуфтанд ки ҳамин ҳозир фақат чирида аст школа мақсад. Не, ин гап аслан нодуруст аст. Касе ки ҳамин гапа гуфтааст номаъқул кардааст. Касе ки ҳамин кора гуфтааст як қаллоб ҳаст, тамом. Мехоҳад ки ҳамун як ҷо раваду аз кисаи шумо ҳамун 5 сум 10 суматона гирад, тамом. Як рафиқи ман ҳам хеле шудагӣ аст. Ман худам шахсан ҳамин мисли ҳамин тоҷик ман рафтам ҳамин правомо алиш кардам. Через перез ягон ҷо наям, хеле рафтам алиш кардам, тамом. Ва чандин нафарҳоро ман худи худам равон кардам дар худи Москав. Праваи Б. Дурӯғ аст ин. Ҳамин касе ки ҳамин гапа гуфт ки ман ҳатто аз начальники Смоленская область, ҳамин главный начальники ГИБДД Смоленская область мактуби официальный дорам ки дар он ҷо гуфтагӣ шудааст ки чӣ ҳуҷҷатҳо лозим аст ва чӣ кор кардан лозим аст. Ин гапе ки ҳамин касе ки ҳамин гапа мегӯяд иштибоҳ мекунад, дурӯғгӯ аст ва фиребгар аст. Алаш бародар азиз, раҳмат барои маълумотои хубатон. Аллоҳ нигаҳдор. Майли, дуогӯ бошед. Анам хеле бачаҳои мо фиреб мекунанд. Нест хеле гап, бародаро. Хоҳ гражданини Тоҷикистон ҳастед, хоҳ гражданини Россия ҳастед, фарқ надорад. Шумо праваи тоҷикиятонро бурда алиш карда метавонед. Дар бисёр ҷойҳо фақат праваи Б алиш карда мешавад. Барои чӣ? Барои он ки дар дигар
дигар категориё дар ҳамун экзаменатсиони центр нест. барои ҳамин бачаҳо касе ки шуморо мегӯяд ки фақат через автошкола шудагӣ дурӯғ мегӯяд ва шуморо фиреб мекунад. алло. салому алайкум. ва алайкум ассалом. ака вақтон шуда хуб ака. ташаккур. ака савол қазанг зетим ака бахшиш зиёд. хоб ма 22 ака мо июл палчат каги патен ма амо 11 ҳар мо 11 спордесам ака. ма мисол мегум ки 2 моҳ пешаки масъала шумо бисполам хона раҳким ака метавонам ки масъала бистими масъала феврал январ бисполам. нигоҳ кунед бародар, ҳамун вай фарқ надорад шумо кай меспоред. главне ки просрочит накунед. ҳамун пушти патент навистагиай дата выдачи ҳамуна ҳисоб кунед. шумо 22 гирифтагиед, не ки дар пушташ 11 навистагиай. ҳамун 22 гирифтед, пули ки спурдед то 11 моҳи ояндара буд. не фаҳмидам ака, ман мақсадам ки 22 моҳи июл гирифтагиам. ман метавонам ака ҳар моҳи 11 ва 11 спордесам. намешавад ки ман 20 масъала январ бисполам хона бурам ака. мешавад. чанд моҳе ки хоҳед спуред равед биёед, патент ягон кор намекунад. меред мебиёед. метавонам ман 20 ака бисполам 11 меҳу 20 бисполам масъала 2 рӯз баъд бисполам. не, шумо нигоҳ кунед. ман шумо камтар нафаҳмидам. шумо мехоҳед ки патентатон корӣ бошад, хона рафта биёедан, чанд вақте ки спуред ҳамон қадар корӣ мемонад патенти шумо. фаҳмидед? фаҳмо ака. ҳамон қадар гап. фаҳмо ҳазор аввал ака майш хоб. вақти шуморо гузоштам. ҳеҷ гап. алло. салом алейкум. ва алайкум ассалом. ака вақтон шуде? ташаккур. ака ман аз шумо 2 савол дорам да бахшиш. хоб. ман аби омадагим 2 бор регистратсия кардам, якум бор хонаи акамда карда будам, акам баъд хонаро ҷойда кардам. бо севгарад бе трудовой договор мешавад хонада квартирада карда ё не? не, ҳозир трудовой договор нест ҳозир бародарҷон. ҳозир чанд қайи ки патента спуред ҳамон қадар карда метиҳанд. тамом. мо хел оҷрат бигирем бирем мешавад ка? ба ҳазор бале. мо хеле мега як рӯз дидам акай кармиро ёриф гуфт ки патент дора чӣ бигира гуфт трудовой договор. трудовой договор вай аз вақташ ҳамин буд. 2 моҳ бояд дар муддати 60 рӯз шумо бояд ки трудовой договор як нусхаашро бурда ба ФМС според. дар ин ҳолат ҳеҷ кас гап намезад, аҳамият намедод. тибқи федерални закон ҳамин кор буд. ҳозир бо прикази МВД биромад ки ҳамина ҳатмӣ карда шуд. яъне ки шумо баред спуред, агар вақте ки намеспуред аннулировад мешавад. мо як ҷойда кор мекунем, хеле ронандагӣ мекунем, лекин чи официал нест да ҳамин як халосу не ма чи да патент дар Москва худам Рязан омада меравам, барои ҳам хеле меша ҳамин фабрика дар Рязан айда асосан мед. шумо нигоҳ кунед, шумо вақте ки рафта мебиёед бояд ки ҳатман путевой лист дошта бошед ва пункти А-ю Б-тон навистагӣ бошад дар вай командировочный бояд дошта бошед. ба мо ҳозир ҳамин шартнома бандем меша ҳамин фабрика вай Рязан дар патент ма Москва дар не, хеле намешавад. шартнома бояд Рязан бошад. агар Рязанский вай мекунед охир бе ягон мушкилӣ переоформид мекунед патента. майли салом алейкум. алло. Assalomu alaykum. ва алайкум ассалом. Akay baxtawar 2 savol do'stim, amira javob berdim madan. бошад иншалло. Patent ma 15 tayyor meshave 15 yanvar aka. хай. Registratsiya man 14 yanvarda tamom meshave. Chixi meshave vaqt falchat kadan yagon maqsad mushkili paydo meshave. шумо ки гуфт ки 15 ва тайёр мешавад? Man amiru SMS istaqbol aka. 16 dekabr sol guzashta spolidam, این روز رفتم مرا گفت که 15 تیار میشود. نه تستر هم روید تیار میشود انشالله. هم 14 هم روید گیره پتنت. مرا دام پشت
пуштигазир навис гуфт ки 15 биоед мақсад тайёр мешавад на ки регистратсияи ма 14 буд мешавад чикор кунам ман Я регистрацияи нав бояд кунеду не ки бепатент регистрация намекунад. ана ман амира фикр кардам бепатент намешавад регистрация кардагон штраф мада ҳичи намекунад иншаллоҳ. Ҳамин равед 14 равед 14 ба тайёр мешавад патентатон. 15 ҳам гирем проблема намешавад Набояд ки проблема шавад, лекин 14 равед фикр мекунам ки тайёр мешавад патентатон. майли зинда бошад Мале, худоҳафиз. Алло. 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 Алло, ассалому алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Ҳарчида худо бошад, телефонна ҷавоб медодеме. ҷавоб метиҳам рӯзои корӣ. Не, успед намекардам постоянни кор бар, прямо эфиртонда ҷавоб додан успед намекардам. бовар мекунед, дастам да телефон, дастам да кор. Худо гира. Худо бошад. Мале. Саломат бошед ака. Якта савол доштам, агар вақтатон бошад. Бошад апай азиз, бошад. Акаҷон 28 сентябр шавҳарам матавес кардам ва Тоҷикистон да бидинҷа паспорт шагун карда гиба Тоҷикистон равон кардем ва аюсар кӯдакома бигир биё сета фарзандам кади аюсар паспорти нав кард аюсар паспорт гирифт омад паспорти нав карди омад 28 сентябр вай мегуфта заданаш 10 сол вай бекорта ё вай кадом мегуфтаги бекорт ҳисоб мешавад 10 сол барои чӣ задам? Беҳуҷҷат гаштагӣ буд. Вай 1 сол документ карда буд, ҳисоби оператор накардагӣ буд, ҳамон ҳисоб надодам. Пас соли чанд будем? Соли чанд будем? Соли 2019 буд бахтиёрам патент спориданаш. Не, бе документ кай бознаб, кай документ надошт аслан. Документ як бор патент кардагӣ буд, дигар накард. Ин бора баъд операторш патент рафт надоданаш, дигар накард. Соли чӣ кай буд ҳамон? Патент гашт, бо наи брини мобайл карантин буд ку. Ҳамин 3 сол да бе документ гашт. 3 сол бе документ гашт. Регистратсия мекард. Регистратсия мекард. Регистратсия. Барои чӣ маҳкам кардан лекин? 6,000 да регистратсия мекардем постоянно. Барои чӣ маҳкам кардан лекин? Ана медони куҷо маҳкам кардаги Пушкинский подмосковье област гуфтанам, участковойда нишон додам. Ҳам на штраф дора, на ягон нарушение дора. Статьяи чанд кати? Рафтам Пушкина ҳамса як мардан да даромадам сумака ҳамина сабабша мана гӯем. Участковой мана ҳамуҷа равон кард. Гуфти ҳамуҷа маҳкам кардаги. Кадом сабаб кати? Статья. Нагу сабабша як катор задай кабинеташ правовард. Ман номеротонро навишта карда мемонам, ай WhatsApp вай мекунам, менависам. WhatsApp доред ҳамин номеро? WhatsApp-ам ҳаст, ҳама шуд ҳамин номеро дорам. Сета кӯдак ман худам гирифтам аэропорт, байд ки биё бигир, бифората биё кӯдакта бигир гуфт. Нафоратагу ҳамаша брат намегарда мерава гуфт. Ман гирифтам се кӯдак ман шума иҷозат надод. Уже 28 сентябр кӯдакон қатима просто код камтар баъзе метавсидаги худам тоқа. Вақте кӯдак кор мекунам қин квартира да. Майли ман занг мезанам туна бам аниқ мекунем. Вақти гафта гирифтам офисо рафтам ки ака изат амон қати буде ку ҳама офисо рафтам ҳамуҷа наёфтам то. Не офис маҳкам кардаги ҳастем, хеле вақт шуд 5 моҳ мешавад қариб. Рафтам пурсида қариби 1 соат зиёд ҳамуҷа ман гуфтам охранара суратона нишон додам. Ҳамина гуфтам намешносе, гуфти не намешносам гуфт. Майли ман 20:03 ман ба шумо иншааллоҳ катиси шумо WhatsApp алоқа мекунем бо майли апа. Раҳмати калом акаҷон. Майлаш хоб. Хоб майли. бародарон он номерое ки ман нишон додагӣ ҳастам дар ҳамаи экранҳои худатон 0405 мебинед. WhatsApp ҳам дорад, метавонед ки дар WhatsApp занг занед, барои чӣ ки аксариятҳо аз Тоҷикистон занг мезананд, аз дигар манотиқҳо занг мезананд, занг зада наметавонанд ё маблағи бисёр мегирад.
ба WhatsApp-ам занг занед, иншалло ки ба WhatsApp-и шумо ҷавоб мегӯям. Рости гап ягон худам WhatsApp-а кушта монда будам. ҳозир ина WhatsApp-ам гиром кардам. ба он тарафам занг занед, майли ба дутарафа ҷавоб метем. ба кӯшиш кунед ки дар вақти гапзанӣ занг назанед. Вай ки мурд занг задан баъд савол ки ба хотима расид ба занг задан дарояд, зеро ки аллакай 17 пропушини шуд дар худи ҳамон телефон. Ба ҳар кас мисол тез ҷавоб дода намешавад. Ба фақат саволоятед. Алҳамдулиллоҳ ман ҳоли мана дида истодаед, чӣ ки дида истодаед. ҳолам худоро шукр аз ҳафтаи гузашта дида хеле беҳтар аст. Ва ҳаққам ҳар дуо кунед. Яками сулфа кам ғам дода истодааст. занг занед, ба WhatsApp-ам занг занед мешавад бародаро. Алло. Салом алейкум бародар. Ва алейкум ассалом. Саломатиам хуб, кори буро нафт. Нафт, шукр худо. Бародар ҳамин 3 моҳа регистрация дорем. Ба ҳамин регистрация кӯчи буромуда се чағз зада мешавад ё не? Конечно мешавад. Чағз задагар. Ё проблем мешавад не? Не, чағз задагар дайд ба ҳазор. Мисол мегӯ гуфтагӣ буд ки приказ то 30 декабрга бекатенга регистрация шумо то кая вақт дорад оле? 3 моҳа то марта. То марта бошад буромада гаштан гиред. Тамом гарди ҳазор раҳмат дар тони худо. Майли худоҳофиз. Алло. Лабай. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Хоб. Ами патента мезан аймон январ 5900 дегар. Бале. Якум январ 100 дегар. Сар шуд, бале. Бо дада казуки не ам чиқарат ам қордан де. Гуфтан ки мо банчка зибедман расте. Банк қабсадай. Короче, ама 5340 буд, агар мо хеле мега қабул кардем. Не, бародарҷон, 5340 спурда бошад, агар боқӣ мондаашро супоред. Бо меган ки ҳоли як агар мақсад через Сбербанк онлайн қаси супори тин чили сифр бурояд меган. Али шидагар. Бародар ММС Сахарова дароед, ММС Сахарова доред, аз дасти рост аплатид патент онлайн дорад. Фаҳмиде? ҳамуна аплатид патент онлайн, ҳамуна интихоб кунед. Вақте ки шумо онро интихоб мекунед, уҷа мебурояд ки согласия тегуфта, галочка да согласия метер, продолжит мекунед, ҳамунҷа мебурояд. ҳамун даниёи худатона менависед, медароред, аплатид мекунед, 5900 аз онҷо мебурояд. ММС Сахарова, бале. Бале. Баранчка хеле гуфтам, но атрос сега мол 16 да меспоре, мо гуфтам коя бисемаш чӣ мегӯям аша. Майли хоб раҳмат ака вақтам буд. Майли худоҳофиз. Алло. Алло. Бабай. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Мебошад ка суол доштем. Бошад. мо ҳам патена декабр январ супурдем бидумоҳош ака. Баъди январ баъди соли нав қимат шид. Амира меспурем ё дополнительни улиме чӣ бошад?
декабр январ спурда бошад нархи кӯҳна кати меспуред, аз моҳи феврал сар карда бо нархи нав меспуред. баъди феврал агар спурдем баъд нархи он чизе ки шумо спорида будед то соли 90 споридед аллакай тамом. اگر اضافه سپردنش بشویم سن نو قطعی سپردن بله بله خوب است از اون خیلی خوشحالم خب زاکر کبیرов مرکزی نو حالی نداره مرکز نداره نه انشالله یگان офисак برای خودم میکشم لیکن офис میکشم رایگان نمیشود برادرها برای چی خیلی شما باید که خودتون فهمید رایگان ممکن نبوده است مثال خدمت کردن همه آن چیزی که رایگان هست در همین پریمو افیرها می شود. در کریم چند سوم پیدا شد نمیدونم برادر جان من همین سپیسکای موندگی هستم در یوتیوب موندگی هستم دروید ببینید. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام. خوبی؟ تشکر. کامیاب مسئله بسیار غم دارید. خب. بعد 2 روز تشکر روزی هفتم ما پاتر از پولنا نرخ پیشنهاد کرد سپوریدو همین کاری بزرگ کرده در پندوای موندگی شام سپورید همون چند سوم بقیه که موند هم سپورید اول مقصد میشه تلفن سپوره ما خیلی تو همین درست روزم میسوزه نمیسوزه انشالله سپورید همون باقی موندهش سپورید باید سپوره ما خیلی با ما اصلا هم شهردمی یکم کرگی هم شهردمی یک سر نیست بوجه نه وز اگر شما ماه دکبر میسپوریدید چند قیقی دیگه برای سال 22 میسپوردید میشد الکی از 1 ینوار باید با نرخنامه نو سپوریده شود معلش خب غریبچه می شود که انولیرovat شود و به هر حال به یک روز به فکر میکنم که انولیرovat نمی شود. الو. بای. سلام علیکم اکبر بختیار. و علیکم السلام. سوزه میشه همون یوتیوب پاس کنید برادر جان در نظرتون بودگیه. اکه بختیار مسئله یعنی اکه زدم چیزی یعنی میدونم فقط تماشا میکنم یارو کس مسئله اکه زدم مقصد چی نمیکنه نمیپرسن ولی چیزی که مقصد دادن اکه سراغ دادن уже турма бурдан суроғ додан 9 сол додан не 1 солаш гузашт алакай дар неши намедонам олег аз додистони кул хостиянд ки бозбинӣ карда шавад зеро ки барои 232 сомо набояд ки 9 сол дода шавад ҳам хеле дархост кардаанд дар ин маврид худи фарзандашон муҳаммад юсуф дар ин гуфта гузашта буд дар наздики дирӯз буд парерӯз буд радиои озодӣ пахш кард ҳамин корро خیر شما میتونید که یک مکتوب نویسید آخه با همون با دادستانی کل میتونید نویسید با پرزیدنت نویسید که تو که از نو دیده برآمده شود یا که قانونی افت تطبیق گردد میتونید که نویسید یگان جنایت نیست یگان کاری بد نیست می نویسید فقط یگان گپای خیلی گفتی گپای لیشنی ننویسید اون کلتور نکردن نویسید که از شما خواهش میکنم که عزت امان رو یا دل عزت امان رو از نو دیده برای گرفتم یگان جنایت نیست برادر همچون یک شهروند خواهش میکنید از پرزیدنت خود یگان کار نیست حکومت شهر درآمده نویسنده در پرزیدنت جی هست پرزیدنت جی میتونید که در آید نویسید
Как писать письмо президенту написать, президенту Таджикистана, худаш мебурад, силкош мебурад, унҷо мебурад, осонак аст. Мебарад, менависед тамом. се-чор ҷумла нависед, калимаҳои ба зеб кати фақат аз шумо асосгузору сулҳи ваҳдати миллӣ гуфта менависед. Тамом. хоҳиш менамоям ки қонуни афро нисбати за тамом татбиқ кунед ё фармон бидиҳед татбиқ кунанд. Хайли ба ихтиёри худатон. ҳамон қадар ҷумла хушрӯ бошад, ҳамон қадар ширин метавад. хай дуо кунед бародарҷон. ман харида кард дадами гуфти ва то мардан будам, аммо одам мара мардан бигин наҷот додагида. аввалаш ин ки худо наҷот додагиад, дуюмаш ин ки одам сабабгор шудагиаст. сабаб иншалло. бале ҳамхели бародарҷон, ман ба дигар зангҳо ҷавоб диҳам, иҷозате? майли авсу кушед, ман зангам. майли. алло. ва алайкум ассалом. бошад. шумо аз санкт-петербургдан мерсем ака, бемоҳа регистрация карагем. хай ну як моҳш мебирояд, далчиш намерояд. чуа? намедонам, хеле шудагия ҳаминҷода вай кардем, соҳиби хонаро ёфтагем, хаҷаем мегӯям ку хеле ёфтагем. мақсад амир агар бирему вай кунем, ки аямо зиёд шудагия мумкин ки регистратсиямо даниш назояд. мо бирем агар соҳиби хона каби регистратсия кунем, вай моро мегӯянд ки штраф мекунанд агар ки чиз назояд. нигоҳ кунед, бале штраф мекунам. хубаш аввал через посреднико як регистратсия кунед. вақте ки регистратсия ки кардед, чанд моҳе ки патента ки супоред, кати соҳиби хона раведу баъд регистратсияи нав карда гиред, халос. бале административним штраф мешавад. барои ҳамин нашудан вақте ки шумо через посреднико мекунед ку штраф намесупоред ва ё ҳамун через худошон мекунанд, зеро ки ҳама одамои худашон ҳастанд. патента месупоред, мисол ҳамаша супоред, агар ҳамин соҳиби хона мегиред, мебаред, ҳамаш ҳамун то охири патентатона метавонед ки мисол вай кунед, регистратсиятона тамдид кунед, яъне продлид кунед. мақсад мегӯянд ки сол намози то 9000 хистагӣ аст моҳа регистратсия. ман акун намедонам бародарҷон чанд сум чӣ хеле. ман ягон бор хеле кор афтода шудагӣ нестам. ҳамиша рафтиста ҳафта мега ки 5000 мекунам регистратсия, мега як моҳш мебурад, далш намебурад. 9000 ҳамин хел мақсад 9000 бачаҳо кардам, ҳамин як моҳш мебурад. вообще инсоф ҳамин посредникое ки моро тамошо мекунед дар байнатон бошад, камтарак инсоф кунед. нахоҳ як коғази бепули шумо 9000 шавад. ин мардум заҳри танатон мекунад. ин мардуми бечора ба як азоб худаш намедонад чӣ хеле рӯзша пеш барад, шумо 9000 кардаед. худо инсоф кунатонад. нахоҳ ҳамин короя нахоҳ дар ҳамин мусофирӣ ҳамин ҳам хеле кунанд. охедаг худо бигирад гӯяд хе одамое нахоҳ одам 9000 шавад. 9000 бечоро 9000 дар Тоҷикистон як моҳ мехӯранд. дар оилааш мумкин ки 9000 равон накунад баъзе одамо. камтар инсоф ҳам будаги сохи. нахоҳ 9000 бошад, бечора чанд сум олик мегирад ки 9000 5000 6000 патент спора, 9000 дар шумо спора. охир ҳамин подабонӣ кунад, хубтар аст. охир заҳри танатон шавад. як хуб шуд, як хуб шуд бародаро. чанд суме ки патента месупоред, ҳамон қадар бо ҳамин соҳиби хона рафта продлид кунед, ягон даговор паговор аз шумо пурсида намешавад. бигзор ҳамин тамхели посреднико пусида муранд. бигзор ҳамин садқаи ҳамин тоҷико шаванд. недак
ин чӣ гап аст? Нахон 9000 кунедӣ, инсоф надоштаед шумои и бечора накунед амин. Майли, худоҳофиз. Алло. Алло. Лабай. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Тавои камол боша? Чӣ боша? Тавои камол. Не, тағои бахтовар. Тағои камол не. Бахтовар? бале, шумо дар пахши мустақим қарор доред, бародари азиз. Пахши мустақими мо занг зада истодед. Тағои камол. Алло. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Акажон, ду савол доштем. Бошад. Ҳамин оиламон аз Тоҷикистон омадагӣ барои вид супоридан ба ана миграсион карта работа кардагӣ. Ошибка кардагӣ вай надора. Работа карда бошад, агар бародарҷон бояд ки дар муддати 1 моҳ патент кунанд. Агар дар муддати 1 моҳ супоранд чӣ? ва дар муддати 1 моҳ супорида бошадам ки проблема шуданашон мумкин аст. охе мегӯяд ки кани патенти шумо аслан ҳуқуқ надоранд милисои кӯча патенти шуморо пурсидан, лекин мепурсанд. Агар дар кӯча нагар мо мегӯем ки просто дар основани падараш дар 1 моҳ супоран агар иншааллоҳ боқӣ надорад. Супоред. Агар милисо қапа милисо вай метавонад агар внутрни вай ҷои супоридан вида уҷа дар ягон дар он ҷо ягон кас не, дар он ҷо ягон кас пурсуков намекунад. ана баъд гӯдакора бояд ҳатман регистрация кардан дар кор ё фарқе надорад? нигоҳ кунед, кӯдакоя метавонед ки кати ҳамон оилатон супоред вид гиранд вайҳоям. ба основани падараш чӣ хел падараш фақат дар ҳамон оила метавонад вида супорад ё гӯдакоя мешавад? Кӯдакоя оилатон кати худаш месупорад. Яки якбора мешавад? иншааллоҳ мешавад. бале. азор ҳамати камон. бале, худо ҳифзтон кун. алло. алло. лабай. салому алейкум. акай бахтовар. ва алейкум ассалом. саволи ман ҳамине ки ҳали модармон овардаем. хоб ана документаша бояд ки дар основани падармон дар основани шоҳарашон супоридем дар 3 сола. 3 сола супоридем ҳамира баъд аз 3 сола метавонад ки сразу давай супорим дар гражданство. ба основани охир як падаратон гражданин бошад, агар на основани падаратон ВНЖ месупорад, баъди ВНЖ баъд якбора метавонед ки ба гражданство супоред. мо супоридем, уже супоридем, ҳавая мо нагадата накардем ки сразу давай супорем ва ё мечи нагуфтам сразу гирифтам. ягонтаи шумо вай будед, гражданин доштед? Не, ягонтаи мо надорем. хак каме тоқат кунед, нако 1 сол. 1 сол пас месупоред. ана 2 моҳ пас 3 солаша мегирад, баъд 2 моҳ пас 3 сола мегиранд, баъди 8 моҳ ба ВНЖ месупоред, баъди ВНЖ баъд гражданство месупоред. оле мумкин ки то он вақтҳоя мумкин бо қонунҳои нав кунанд, бо тезтар гиранд. бародарон, бисёр гап задан гирам сулфа авҷ гирифтан мегирад. барои ҳамон фикр мекунам имрӯзаш ба хотима мебахшем. дуогӯ бошед бародарон. як бори дигар гуфта мегузарам, то ки дар дилам ормон намонад, ба фарзандатон ҳатман як ҳунар, як забона дар дараҷаи олӣ омӯзонед. фарзандоне ки хусусан фарзандоне ки дар мактаб мехонанд, илтимос барои худатон фарз монед ки якта ҳунар, якта забонро дар дараҷаи олӣ омӯзад.
мо бисёр хаста шудаем аз кӯчаравию дегу табақшӯию офитсиантикунию мисол борбардория. барои ҳамин хоҳед оянда созед, фарзандотонро азоб диҳед, ҳеҷ гапе надорад, ҳатто ба заданам бошад, ба зулмам бошад, бояд ки дониш кунад. воқеъ дар амони худо бошед бародарон. сулҳам штобе авҷ нагирад. ман аз эфир мебуроям, дар ҳаққам дуогӯ бошед. худо ҳифзатон кунад. худо хоҳад рӯзи ҷумъа бо дар ҳамин вақтҳо ман мебарам, бо ба суолҳои шумо ҷавоб хоҳам гуфт. худоҳофиз.